ба номи худованди ҷону хират, казу бартар андеша бар нагзарад. Салом дуруд дӯстони азиз. Ба хотири хоҳишу дархости шумо хостем имрӯз дар мавриди чӣ гуна хондани намози ид бо шумо суҳбат дошта бошем. Хоб, аввалан намози ид воҷиб аст дар мазҳаби имоми аъзам барои ҳар як нафаре ки барои он шахс намози ҷумъа воҷиб аст. Яъне шумо агар дар минтақае қарор доред ки шурути ҷумъа дар он ҷо пайдо мешавад, баротон намози ҷумъа хондан воҷиб ҳаст, пас барои шумо гузоридани намози ид воҷиб мегардад. ба хотире ки дар як вазъияти карантинӣ қарор дорем, шояд дар баъзе минтақаҳо намози ҷумъа гузорида нашуда истодааст. Бинобар ин диққат додан лозим ки шояд ба ҳамин хотир, ба хотири издиҳоми мардум ҷамъ нашидан дар як ҷо, шояд намози идро низ манъ кунанд ва гузорида нашавад. Бинобар ин шумо дар хона танҳо намози ида гузорида наметавонед, чӣ гуне ки намози ҷумъа дар хона танҳо гузорида наметавонед. Акнун пеш аз оне ки намози ида мегузорем, саҳаре ки вақте мехезем намози ид мешавад, чӣ кор кардан хуб аст? Бояд чӣ корҳоро анҷом диҳем? Дар ин ҷо баъзе уламо тақрибан 15-16 амалеро зикр кардаги ҳастанд ки мустаҳаб аст, баъзи инҳо суннат аст, яъне анҷом додани ин корҳо. Ман сариан як чанд амали хуби инҳоро ман баротон қайд мекунам. Аввалан коре ки мекунем, бояд ғусл карда шавад, чунки барои мо ғусли рӯзи намози иди рамазон ва иди қурбон суннат аст. Яъне саҳар инсон вақте ки мехезад барои намози ид хондан метавонад ки ғусл кунад. Ин ғусл шояд пеш аз намози фаҷр, яъне бомдод бошад ва ё баъд аз бомдод, ҳеҷ фарқи надорад. Шумо ҳамон рӯз ғусл карда равед, хубтар аст, суннат аст. Яъне баъдан баъд аз ғусл мустаҳаб аст ки мусалмон мисвок гирад, яъне даҳонашро тоза кунад, ба хотире ки издиҳом аст дар байни мардум. Агар вақте ки ҳозир мешавад бӯи даҳони баъди вай ба дигарҳо азият нарасад. баъд аз мисвок гирифтан бояд хушбӯӣ кунад, як атр, ягон хушбӯие ки дошта бошад истифода барад ва баъд аз хушбӯӣ беҳтарин либосашро пӯшад, зеботарин либосашро пӯшад рӯзи ид, чунки пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷомае доштанд, либосе доштанд ки дар намозҳои ид ва дар рӯзҳои ҷумъа мепӯшиданд ва назди мардум ҳозир мешуданд. хоб, баъд аз оне ки ин корро анҷом медиҳем, мустаҳаб аст ки ягон чиз хӯрда шавад. Яъне дар намози иди қурбон мо то агар намози иди қурбона адо накунем, ягон чиз мо тановул намекунем. аммо дар намози иди рамазон хуб аст ки пеш аз намози иди рамазона гузоридан мо ягон чиз, ягон ширинӣ, шояд хурмо бошад ё ки ягон меваи дигар тановул кунем, хӯрем. Акнун баъд аз ин корҳо мо ҳозир мешавем ба намозгоҳ. соату вақти намози ида гузоридан, ҳар яки мо дар куҷое ки дар кадом минтақае ки қарор дорем, метавонем ки аз ҳамон минтақа, аз ҳамон масоҷиде ки хоб намози ид гузорида мешавад, вақти он намози идро мо чӣ кор кунем? Пурсон шавем. хоб, акнун намози ид чӣ гуна гузорида мешавад? хоб, аввалан ният мекунем, мо иқтидо мекунем ба мулло имом. хоб, чунки намози ид танҳо гузорида намешавад, иқтидо мекунем мо бар мулло имом ва аввал як такбири мегем, такбири таҳрима, аллоҳу акбар мегем, дастора мебандем, субҳанакаллоҳумма мехонем. ин аввалин такбир, такбири таҳрима буд. баъд аз ин мулло имом боз се такбири дигар мегӯяд. аллоҳу акбар, ҳар як такбир дастора мебардорем, аллоҳу акбар, аллоҳу акбар, дастора мебандем. мулло имом алҳамда мехонад, сураи фотиҳа ва як сураи дигар замми сура мекунад. ҳамин хати мо хоб чӣ кор мекунем? Рукӯъ меравем, саҷда мекунем ва мехезем барои ракъати дуюм. дар ракъати дуюм мулло имом аввал сураи фотиҳа мехонад, баъд як замми сура мекунад, ягон сураи дигара баъди сураи фотиҳа мехонад ва баъд аз замми сура кардан 4 такбир мегӯяд. Яъне 4 бори дигар мо аллоҳу акбар мегӯем, дастора мебардорем. ҳар як бори бардошта кунем аллоҳу акбар, аллоҳу акбар, аллоҳу акбар. сеюм бора бардоштем, дар такбири чорум аллоҳу акбар мегӯем, ба рукӯъ меравем. Яъне такбири чорум барои рукӯъ аст. ва ҳамин тариқ баъд аз рукӯъ ба саҷда меравем ва намози мо дигар боқӣ монда намоз ба ҳамон шакле ки ҳаст, яъне атаҳиёт хонда мешавад, дурудҳо фиристонда мешавад ва аллоҳумма ғфирлӣ мехонед ва салом медиҳед. намози иди мо ба ҳамин хотима меёбад. умедвор ҳастам ки иншоаллоҳ баротон як
منفعتی از این نوار رسیده باشد. سبحانك اللهم و بحمدک و نشهد ان لا اله الا انت نستغفرک و نتوب الیک.